шумо ҳозиам усма кофта истодаед? Ана усма, мана усма. Компания Фаберлик барои шумо компактни туш ҳам барои миҷа, ҳам барои кош бароварда. Серияи ҳалал бе ягон химикат, танҳо табиӣ, 24 соат истифода без зарари саломатӣ. Инаш миҷаҳотонро дароз мекунад, бақувват мекунад. Совсёме ки ба зеба гуфти выразительный взгляд. Кисточкаша бинед, силиконовый, прокрашивает каждую ресничку, намечаспа, намерезад. Инаш бошад барои кош. Як бор истифода баред, дига помадка, калам, тень барои кош аз ёдатон мебуред. Танҳо ин туш истифода мебаред. Манам аз ҳамин туш истифода мебарам. кошо ғафс сиёҳ хушрӯ ба зебак шид. Ҳар ҳоти ҳамин кошома мекашам, ҳаёл мекунам ки нав аз салон баромадам. шитобед ба нархи дастрас аз шумо заказ, аз мо доставка дар шаҳри Душанбе ройгон аст.